президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 7 октябр дар маросими пардабардорӣ аз муҷассамаи бузург бариқат омада гирья кард. дар видеое ки хадамоти матбуоти президент нашр кард дида мешавад ки президент баъди пардабардорӣ аз муҷассама ва вақте аз зинаҳои пояи он поён мешуд бо дастурӯймол ашки чашмонашро пок мекунад. хадамоти матбуоти президент гуфт ки эмомалӣ раҳмон ба иқдоми шахсони ватандӯст баҳри ободии як гӯшаи диёр изҳори сипос карда ин амали созандаро шоистаи таҳсин номид. бино ба ин манбаъ муҷассамаи дуои модар бо иқдоми раҳбарияти фурудгоҳи хуҷанд дар майдони саҳни фурудгоҳ дар доираи иқдоми 1300 рӯзи ободонию кабудзоркунӣ ва ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва чун рамзи изҳори муҳаббати поку самимӣ нисбат ба модар, эҳтироми бузург ва арҷгузорӣ ба ҳастии зан модар ва қадришиносии модари тоҷик бунёд карда шуда дар кишвар аввалин муҷассамаи азим дар намуди даст ба дуо бардоштани модар мебошад. муҷассамаи дуои модар бо пояаш 13 метрро ташкил дода, баландии худи муҷассама 6,7 ва пояи он 5,5 метрро ташкил медиҳанд. саҳни муҷассамаи дуои модар бо фаввораҳои чароғон ва гулгашти зебо ба макони дилкашу назаррабо табдил дода шуда, бино ба навиштаи хадамоти матбуоти президент, ин мавзеи ҷолиб барои тамошои меҳмонону сайёҳон дар фурудгоҳ маҳсуб меёбад ва дуои модар фатҳу кушоиш барои ҳар фард дар зиндагӣ ва кору рӯзгор аст.